Салом, подписчиков! Оя шумо канали маро намеёбед? Пас зиқ нашавед. Дар поиски YouTube дар омада, дар поиски он Чокади ТВ-ро менависем ва пахш мекунем дар поиск. Баъд дар аввали саҳифа мебарорад. Дар тори ҳамон зер мекунем ва дар ин ҷо нависагия ки подписаться. Шумо ба он подписаться намуда, баъди подписаться намудан ба колокольчик зер мекунем ки ягон видеои нав омад шумо хабардор. Алейкум подписчиков, зима ба шумо як секрет мара мегӯям ки шумо дозиро намедонистем, хай намерем. Короче, ям микрофонои телефонтон як хеле вайрон мешавад. Паста гап мезанед, овозтон ба телефон пас меравад. Пас меравем, нишон метиҳем. Короче, ҳозир дар як хеле телефонҳо дар мобили ҳамин телефон дар ҷои занг задан ҳамонҷа медурем. ҳамонҷа код дорад, зиёдишка решетка, зиёдишка решетка 4636 мезанем, решетка зиёдишка решетка зиёдишка мекунем. баъд мебурорад. Дар як хел телефонҳо намебурорад. барои ҳамин дар Play Market скачат мекунем. Короче, дар Play Market медурем, дар поиски он Engineer Mode менависем, худаш мебурорад. ҳамин метаке Engineer Mode нависага. хай скачат мекунем. ман скачатш кардагим, хай шумо медурам, нишон метиҳам чӣ кор кардан дар код. Короче, дур омадем дуюм строчкаида метаке Setting да медурем. баъд дур омадем, баъд чанд чӣ пайдо мешавад, яъни маш мекунем. Hardware Testing анам да медурем, ба аудио да медурем, Normal Mode мекунем. баъд дар инҷа SIP нависага, ба ҷои SIP мегирем, Mic мекунем, микрофон мешавад забони тоҷикӣ. баъд наи левел дорад, 14 левел дорад. дар 14 левел ҳамашда дига хел аз 60 ҳастай найма будай 90 буд, чӣ буд паст буд. баъд гирифтам максимални 250 дамондум, ози чётка овозу ништияк меояд. хай бобинем. баъди тамошои барҳавои видео шумо бигиреду подписаться кардаги набошед, подписаться кунед. баъди подписаться кардан ба лайк зер кунед ва видеоҳои навро интизор шавед. раҳмат барои диққататон.